мардуми тоҷик аз қадимулайём ба кирмакпарварӣ шуғл доранд ва бояд гуфт ки соласол дар самти парвариш ва истеҳсоли пила ба дастовардҳои назаррас ноил мегарданд. Бо ин мақсад ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон он барномаҳое ки барои рушди соҳаи кирмакпарварӣ қабул намуданд ва бештар он имтиёзҳое ки барои кирмакпарварон доданд, ин ҳадафи асосияш баландбардоштани истеҳсоли пила ва таъмин намудани корхонаҳои саноати кишвар бо ашёи хом мебошад. Кирмакпарварӣ яке аз соҳаҳои қадимтарини кишоварзӣ маҳсуб ёфта таърихи беш аз 5000 сола дорад ва аз бахшҳои тухмипарварӣ, истеҳсоли тухмии кирмак, пила ва коркарди аввалияи он иборат аст. Зикр бояд намуд ки рушди соҳаи кирмакпарварӣ маҳз аз тухми кирмаки хусифат сари вақт дастрас намудани кирмак ба хоҷагидорон ва риоя намудани технологияи парвариши он мебошад. Яке аз омилҳои дигари афзун намудани ҳосилнокии пила ва баландбардоштани сифати он ба обу ҳавои маҳал ва ғизонокии барги дарахтони тӯ сахт вобастагӣ дорад. Дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат бо мақсади рушди соҳа дар мамлакат барномаҳои рушди соҳаҳои кирмакпарварӣ ва коркарди пила қабул гардид ки ҳадафи асосии барномаҳои мазкур фароҳам овардани шароит ва замина барои рушди босуботи соҳаҳои кирмакпарварӣ ва коркарди пила дар асоси коркарди ашёи хоми маҳаллӣ, таъмини шуғли аҳолӣ, таҳияи механизмҳои иқтисодӣ ва омилҳои авазмандгардонӣ барои ҷалби сармоягузориҳои бевосита ба шумор меравад. Мавриди зикр аст ки кишоварзони ноҳияи Хуросон дар самти кирмакпарварӣ таҷрибаи бой ғанӣ дошта, ҳамасола кӯшиш менамоянд ки истеҳсоли ин ашёи хоми саноатиро афзун намуда, корхонаҳои истеҳсолии мамлакатро бо ашёи хоми ватанӣ таъмин намоянд. Бинобар иттилои намояндаи ҷамъияти саҳомии кушодаи пилаи тоҷик дар ноҳияи Хуросон, бо дастгирии мақомоти маҳал имсол 360 қуттии кирмак ба хоҷагидорон дастрас карда шудааст. Тавре дар боло зикр намудем, яке аз омилҳои асосии парвариши кирмак ин сари вақт таъмин намудани он бо хӯроки зарурӣ маҳсуб меёбад. Дар ҳудуди ноҳияи Хуросон 22 гектар тутзорҳо арзи вуҷуд дошта барои таъмин намудани кирмакпарварон бо барги тут басандагӣ менамояд. Мушоҳидаҳо нишон дод ки дар натиҷаи дуруст баромондани парвариши кирмак аввалин шуда кирмакпарварони ҷамъияти деҳотӣ ба номи Садриддин Айнӣ ба ҷамъоварии он шурӯъ намуданд. Айни ҳол ҷамъоварии пила дар ҷамъиятҳои деҳоти Садриддин Айнӣ, Илолӣ, Ғалаобод, Сурхқалъа баъзе аз хоҷагидорон ба ҷамъоварии он оғоз карда мувофиқи нақшаи бар зиммаашон дошта 8 тоннаву 800 килограмм пилаи хусифат ҷамъоварӣ намоянд. Кирмакпарвар аз ҷамъияти деҳотӣ ба номи Садриддин Айнӣ Амин Раҷабалиев аз 2 қуттии кирмак зиёда аз 120 килограмм пила ҷамъоварӣ намуданд ки нишондиҳандаи беҳтарин мебошад. ин меҳнати бисёр талаб мекунад. мисол ҷойш барои намеғана гардон кардан, ҷойш мисол барои сер кардан, якум хоб чикал мехеза, ай дуюм хоб, ай сеюм хоб. мисол мо нами оила мисол кор таҷриба дорем мохем. яке нагирифтам наметонем, мо мохчинем набошем дастин соли мода қийнами. меҳнати бисёр талаб мекунад ва ҳосило мегирем. бисёр пардохт мекунанд. Парвариши кирмак заҳмати зиёдро талаб менамояд. Оилаи Раҷабалиевҳо ҳамасола кӯшиш менамоянд ки бо тавсияи мутахассисони соҳа дар парвариши кирмак технологияи онро риоя намуда, то ин ки дар истеҳсоли он ба дафъои худ ноил гарданд. натиҷаи заҳмати аҳли ин оила аст ки ҳамасола дар истеҳсоли он ба дастовардҳои назаррас ноил мегарданд. 72 шудам, хиёлам аст ки ҳар сол пила бигирам, нағд бисупорам. пахта чини бошад, пахтаро нағд бисупорам. ҳамин меҳнат айда пир шудам, меҳнат нағд мебинам, бекориро не. хиёлам аст кор кунам. ҳана қадирмандан. ду замида кор кунам, тоза кор кунам мегӯям, ана пиларо мегӯям, ҳамин печ одам бисупорам. бад додам мегирам, бо алов мекунам, бо барметем, бо хеле қадирманд буд. худоҷон мегӯям, ҳамамам хеле бисупорам. ранги инани мобори меҳнат кардам бисупорам. кирмакпарварони ноҳияи Хуросон ният доранд ки ин сол нақшаи пешбинишударо бо сарбаландӣ изҳор намуда, қиёс ба соли гузашта истеҳсоли онро афзун намоянд. мушоҳидаҳо нишон дод ки сокинони ҷамъияти деҳотӣ ба номи Садриддин Айнӣ заминҳои назди ҳавлегиро самаранок оқилона истифода мебаранд. дар ҳудуди ҷамъияти мазкур 671 гектар заминҳои корами обии назди ҳавлегӣ арзи вуҷуд дорад. бо мақсади амалӣ намудани дастури ҳидаятҳои пешвои муаззами миллат
оид ба истифодаи самароноки обу замин сокинони деҳот ба парвариши зироатҳои кишоварзӣ аз қабили картошка, помидор, кабудӣ, карам ва дигар навъи зироатҳо ҳар як қитъаи заминро мувофиқи матлаб истифода бурда аз зироатҳои кишкардашуда ҳосили дилхоҳи хешро ба даст меоранд. Оилаи Раҷабалиёфо дорои 10 сотиқ замини наздиавлигӣ буда дар 5 сотиқи он картошка киш намуда интизори онро доранд ки дар рӯзҳои наздик ба ҷавонварии он шурӯъ намоянд. аҳли заҳмати ҷамъияти деҳотӣ ба номи Садриддин Айнии ноҳияи Хӯросон пайваста кӯшиш бар он менамоянд ки заминҳои наздиавлигӣ ва хоҷагиҳои ёрирасонро самаранок истифода бурда аз зироатҳои кишкардаи хеш ҳосили фаровон ба даст оварда на танҳо барои пешбурди оила балки дар фаровонии бозори истеъмолӣ ва таъмини амнияти озуқаворӣ саҳми арзандаи худро гузоранд. Холмуруддин Ниёзӣ, Ғайрушоҳимардон, Намозали Эргаш барои барномаи ахбор аз ноҳияи Хӯросон.